ассалому алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Гамезани хунуки ай вуҷудут меброя. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки шумо медонен, ширкати Faberlic Баҳо беҳтарин ширкат, беҳтарин возможност барои зиндагии хуб барои шумо муҳайё мекунад. Дӯстони азиз, ман воқеан намедонам бо чӣ хел таъриф кунам. Мумкин гӯя безор шудем Faberlic, чӣ Faberlic. Вақте ки шумо мегӯед ки куҷое дорам Faberlic, охир ҳамон чиз знаменитие ки любой ҷода Faberlic ай. имрӯз духтаро ман шуморо ҳусноро қатъишинос мекунам. Ман шуморо садҳо бор мегӯм, агар шумо муваффақ нашуден ширкати Faberlic гунаҳгор накунед, шумо ҳамон устодтона гунаҳгор кунед ки роҳашмо нишон надодаед. Наст ана вақте ки устоди шумо, яъне наставницаи шумо беҳтарин боша, дар фикри ҳар як одаме ки ширкат коркунӣ мебиёяд боша, шумо ҳатман пеш меред. Ҳатман ҳам одам қатъи ёрдам мекунад то ина ҳусноро, ҳам кора мефаҳмона, ҳам розыгрушо доранд дар командашон. Барои ҳамин духтаро роҳ афтода нашед, касоне ки кортон барор нагирифт, метонем ки ина ай сар бо ай нол сар кунем. ҳусноро беҳад кора хушрӯ меомӯзона, ҳама ҷиҳата шуморо ёрдам мекунад. ҳозир дар бораи аксия ва дар бораи пешравиҳои ҳамин Faberlic бо шумо камтар дига маълумот медиҳам. касоне ки ҳозир регистратсия мекунанд, анами хеле скидкаҳо барои ваёянд, анами хеле туҳфаҳо, 1 рублда анами гӯё ки шумода туҳфа мешавад. ҳозир вақти регистратсия кунияй, вақти корай дар Faberlic, аввали сол ки сар кардае, худо хоҳад то охир беҳтарин мера. ҳатман дар рақамҳои ҳусноро нависе оиди кор, ҳамаша хушрӯ шумода мефаҳмонам. тамошобинон, соат где-то 1 шидеста, беодамак иҷара ма нав дидеста ки одам вообще кам. Обычно мо бегаи намеем, одам серьёзи одам вообще кам. Я магазини калон дромадем, ма я арсикола баночни харидам. Ана рамнали я гарила. Ами арсикола акауз баночни шахари оригинал ай. Арсиколарам фальши бромадаe тоба кадам. Дига оз ма баночниша фақат мехарам. Сиёма и гарма. Ҳамин зурай да, анами сиёма ашан гарми хушрӯви хеле чиста торговый центр да монанда цум морозильникай. Ҳа? Ина костюм ақлон чиз размери ман нест. 2 бор пурсидам. Нест мега, ман размери L. Размери М ҳаст, L нест. бош дар дошта ки ти ягон сум ти? Не, охи 80 чи 19 гуфт. Файм майла гуфтем. 20 сум додум бо 6 ман бохорам. Намети асма. Ой, задаги ясма. Ясм, рост. Кройся сим. Секунда, набо обратно до короны. Буквально 20 минут рафтем омадем. Анака чира мегирем? Пеномушвай насосира мегирем барои ванна. Рост хона ки кор беҳад бисёр дорам. Ана бо ягончи обед кудагода тайёр кардан дар кор. 18 бошад рӯз дига каникул тамом. Бо проблемаи либос, киртаб, утюг, дарс, пили мактаб. Хулоса и влоги корвонӣ шида қариб ҳамаш. амҷара шавда сёмка кардам, хушрӯ буд ки ин тараф хушрӯ кард, у тараф аҷнабузур ҳар хел зданиё, тараф стандартни яхел зданиёҳош. Гера корвони нав мегам. Подписчико и Корвон плюс буда бо. Рамон али мега Корвон плюс ай. Корвон плюс. Ира тридочинки медона значит. Тридочинки ҷора овкадаги. Дроем ай шурем. На даромадгоҳи ҷор Корвон плюс. Мара Корвонда инами чизо маклан. Рамон али Корвон. Зура
специально ёк ҷойда заказ кардагиям. Ҳамаш дайнам хе. Корвон ҳастаге. Рамнан мега над зан гуфта барои ми. Чиба ки медуза? Одамой корвон охи ҷа камера дора ичка намедуза. Ҳамҷада нағавтум ахир. Духтаро яке ай подписчикои ман гуфта буд ки ами яке конвон рафти ами чиёра ҷойнамозуро пурс. Инами ҷойнамози сиёҳ 60 сом ай ҳама ғавси хушрӯш. Баъд дигар то 25 сом поён мешава. Ай 25 сом арзон нест. Ай духтаро хушрӯш 60 сом, арзонаш 25 сом. Инам ёш 25 сом. Ман ҳама хе папучи пурсидим ҷада овози мардаки буд ба гуфтум бе овозира гуфти точко мутекнам. Анам хе нархои чи ҷойнамоз, тасбеҳ ҳамаш ҳами корвон плюс да пур будай хулоса. ولی قضیه باشیم خیلی آشخانه هم آشخانه کاروان چی میخریم که شوربه گوسفندی نه آشی گوی گوسفندی آش میخریم 19 سون یا پارس 23 سون شید خیلی آش بعد بشکو یا نون آوردن یا نون زیادی میکنم بگیری سبایی تنگه و صحنه چه سبایی ما قدان نمیخورم لیکن دینا ما گشنه بودم یک گلن خوردم خلیف خوردم بینوی من بعد بشکو دایتون هستای آشی تاج پلو این قاق سالادش نیمی همی این آش سالادش безплатне آش خودش 27 сом ам қая неки салат шебне чанд қай бод салат на қабуша ки серк ниям айда у чи салат буд ман нафаҳмидам шебне на оши мо омад як порс дирека гир як порсе афташон қа ба мазза тош дистаем ода иштиёи том духтаро шумода барори кор ҷамъ шебнем қа оши ба мазза сер савзи ранги ма мехӯрдаги ҳамаги чой я ошу я нон эду ошу чой нон 59 сомони ҳамаги дӯстони азиз де бюджетни оши болазад да корвон плюс мимарда қани мефурам 10 ҷора мегардан 10 ҷо нарха мепурса қанағма мекуна ки ка кор дор вақтиам хеле надорам чӣ гардам я насоса 10 бор проверка қида омадем хатти ба ҳазури раъмонали ки қа ба ҳазури ки ҳазур я залентара 10 бор нигоҳ мекунӣ я залентара 10 бор находам нигоҳ куна асаби ма вайрон мешава ана рафт бо як соати дига магазин ман хе характермам хеле ки ҳама чиро ма аяҷо мехарам раъмонали меха аяҷо нон аяҷо савзира аяҷо болиқара аяҷо ахир бахай харид кардем наконец расидем хона тамошобинои азиз хулоса омадем хона насоса задем ана насос кор намекардай бо пага обратно мо бояд вака паки насоса обратно барим бисворем печка аловаи овози дари печка ҳай манам ҷада шиштам кор карда зиқида гуфту бинам қадар рафтем насос овардем ҳеҷ кор барор нагирифт вақти мара гирифтӣ ҳамҷада қариб ҷанги бузурги ватанӣ рафтестай дамҷа қади шумо хайри хуш мекунем дӯстони азиз ана худо хоҳа пагаи дига видеои охирони рекламадоро меброяд баъдан ма шуморо ширкати навқат шинос мекунам ва ба ҳамкорӣ даъват мекунам ҳозир ҳама наздиком шиносом регистратсия шудагиян кор кардестиян насиб боша шумо қатъи дуруст пас дар ин мавзӯъ видео мекунам ва гап мезанем